салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, як хабари хуш дорам барои шумо ва боз як эълони дигар. Хабари хуш ҳамин ки бародар мо Холмурод, Файзуллоев Холмурод гуфтум дар метро Алтуфева гум шудагӣ. Ҳозир ман дар ҷа скриншоти ҳамон видеои кардагӣ ман мемонам, дар ёдтон мерасонам. Ёфтиянша алҳамдулиллоҳ соғ саломат буда, дар СИЗО буда, дар СИЗОи рақами 4. Ман намедонам ки Москва дар СИЗОи рақами 4 шуда куҷои. Хулоса дар ҳамон ҷа буда, чӣ гуноҳе кардагӣ буда, дастгириш кардагӣ будам, бу судуш нашуда буда, озӣ судуш озӣ нашуда буда, дар ҳамон ҷа буда телефон ягон чӣ надоштай. Барои ҳамин натонистай хонагиҳошон ҳамаша хабар расонда. Вақте ки мо видео кардем, як бародари тоҷики хидматбод дошта, ҳенарои ҳам хеле кофткова. ҳавай мезана номша перевод мекуна, Исус мекова, хулоса маълум мекуна, меёва ҷоша. Мега ки ин фалон ҷо дар вақте отоқу чаш рафтан, хулоса аниқ дар ҳамон ҷа буда аниқ каранд. Аниқ каранд ки дар СИЗОи рақами 4. Ин соли толдиш 1979, ин кӯдак нест, ин ягон пацани динангина нест ки чӣ хая ки ина оли Аллоҳ худаш медона ки ин мақсад чӣ кор карагай, чӣ гуноҳ карагай, ина ҳеч кана медонам. Медонанд, хай ман намедонам короче. Баъдан я эълони дига дорум бародарои азиз. Билолҷон ин бача ки суратша дар ҷа мемонам, ҳоли видеои акаш кардагӣ, роҳӣ кардагиро мемонам дар ҷа. Ин бачаак 4 моҳ зиёд мешава, беноми нишона, хонагиҳошон қати гап намезана, очаш бечора ташвиш шудагай, беҳад гирьяву нола дора. Мақсад Билолҷон, ту бародар дар ки ҷое бошӣ, зан очата қати очат гав зан. Модара зиқ накун. Хай вай акатино мисохеш таворуд майли, не ки модар силаи раҳмай зиқш накун, зан очата қати очат гав зан. И 4 моҳ пеш телефонош кор мекард, телеграм қати кам қати хонагиҳошон гав мезадай ва ба ҳамин беноми нишон шудагӣ. Ҳозир ман маълумотои пурраша дар ҷа мемонам, бо акаш гап задагӣ ва ям мемонам бародаро. Фақат аз шумо як хоҳиш, видеоро поделиться кунед, лайк монем, ба дигаро роҳӣ кунед, суханҳои хуб нависонем бародарои азиз. Хоб насиб кардагӣ боша, рӯзои 13 сафар дорум, Тоҷикистон мерам. То рӯзи 13 бародаро аксияи ҳиҷома кардагием дар корхонамон. Ҳиҷома нархаш 1000 рублай. Ҳиҷома, фитабочка, массаҷ ҳамаш 1000 рублай бародарои азиз. Фақат банкаш дар ин дохил намешавад. аз ҳамаи шумо хоҳиш бародаро, видеоро поделиться кунед, оли гавзадагӣ акаша мемонам дар ҳамин ҷа тамошо кунед, аввал гапҳои ваям гӯш кунед, баъд видеоро лайк монед, поделиться, комментария ба ҳама дӯстон роҳӣ кунед. Ассалому алейкум ба ҳамаи бародарои ғарибам. Бародарҷоно, илтимос, ҳамин ду дараки мо 4-5 моҳ шид ки бедаракай, ҳамира кам дар телеграм ҷавоб медод, менавистемаш. ҳозир ҳам хеле 3 моҳ шид ки дига ҷавобам наметиҳа, бедаракай. кадме ки мешиносам, мебинаш ё қатишай, илтимос ҳамин рақамо занг бизанам, мо ҳамонро даракша биёвем бигирем, вай кунем. бисёр хурсанд мешем агар ки ҳамин дастгирии шумо бишава, ҳамон додармона мо биёвем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. бешакӣ раҳмат.